бобохонзода хайрандеш хайруддин ҳастам, сокини шаҳри Кӯлоб. Хуб, мо як видеороликро дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо кардем, ки дар он ҷо муроҷиати як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳамчун таксист фаъолият мекардааст, дар шаҳри Душанбе муроҷиат кардааст ба роҳбарияти давлату ҳукумат, ки аз норасоии мушкилоти зиндагии худ ҳарф задааст. Ва мо моҷарои инро пай бурдем аз ин видеоролик ва аз шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне огаҳӣ пайдо кардем, иттилоъ гирифтем, ки ҳамин таксист белитсензия фаъолият мекардааст дар ҳудуди шаҳри Душанбе, яъне ба мусофиркашонӣ машғул будааст ва белитсензия ҳамин таксистро кормандони бозрасии давлатии автомобили ҳаракати воситаҳои роҳу нақлиёт яъне боздошт карданд ва ӯ ҷавоб ба ҳамин амал вокуниш нишон дода бар мақомотҳои марбутаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кардааст, ки аз зиндагии худ яъне мушкилоти худ суханронӣ кардааст. Ва мо бояд як чизро фаромӯш накунем, ки надонистани қонун яъне ҷавобгариро